Ассалому алайкум, бародарони азиз. Инак хонаи фурӯшӣ дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, Колхози Россия, кӯчаи Якатут. Бародарое ки канали мо дар қарор доред, подписатсия кардагем, накардагем, кадоми подписатсия накардагем, ҳатман подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, лайк монед, чтобы мо ҳар рӯз бирем ҳар хонара сиёмка кунем. Кадом бародарое ки хонаи фурӯшӣ дорад, дар номрои админ занг занед, кадом минтақаи ҳами дри шаҳрда боша, мерем хонара сиёмка мекунем. хоб, раҳмати калон. Инак бародаро хонара мебинем, заборша инамҷа сар мешава, инамхе то инаи угла. ина медарем ба даруни хона. хона бародаро 8 сутиқай, документҳои хона 100%, канализатсия дора, об проблема нест, свето ҳама вақт ҳаст, ягон камбудӣ надора хона. Нашод свет, об, документҳо, канализатсия ҳамаш туурия. ина иҷа ина қадар агароча дора. ина оҷи бари дом мерем бародаро. ина хоз пака сохтагиян, дуэтажа каданиян. хая ки дуэтажаша мисол хитон мебинен. мақсад ду хона кадагиян, иҷа ду хона кадагиян, цементблок айдираш кирпичи пухта, арматура буровардагия дуэтажа иҷа мешава. кадом мисол жилани дора хелич бад мекуна. иҷа ошхона, иша ҳам хе цементблок гирдиш кирпичи пухта. хоно чанд ба чандам? примерно стоят 5 астаи 5 ба 3. иш ҳам хелаем ба фикр ё киш калонта иш 5 ба 3 уним. ошхонашам ҳам хе ҳамаш як размер. инаи пушти хона гир ба гир ина раҳ дора. ина хеле бод агарот кадагия мисол ҳама забор цементблок шкатур кадаги ҳамаш куне. хона бародаро ягошиёна плюс подвал. подвалам дора. мисол нашод чизи чора дора. хона давз пака зиндагӣ кардестиян. чизе ки нашод хонахар бошен, баъд хати хидиш договор мекунендан. мақсад нашод чизи чораш. ина подвалаш медроем. свето ҳамаш тайёр дар пар часпондагӣ. инҷа подвалша пака чизи чораш мондагиай. булош че чуа лоя тахта 8 ба 6 шкатур кадагиай. поён стяжка светош гизарондагиай. ина медарем ба даруни хона.
Общее ами здание ки мисол бардоштаган 16 ба 15 ҳай. Ами здание ами дом. Дурӯзи 16, паҳмиш 15. Ина медороем ба даруни хона. Болош фигура задагӣ мисол чанд дар хона? 6 дар хона гуфтӣ, на? 6 дар хона. Иҷа кухня ягон чи надорад? Дора кухня? Кухня дида. 6 дар хона плюс кухня? Ҳамаш дар, на? Не, бия якам хона сар мекунем. Хонаи детская, я? Чанд ба чандай? Чанд ба чандай? 4 ба 4. Фигура задагӣ ҳамаст. Мисол нашод чизи чораш договор мешавад. Мисол хутон гап мезанем ба хати кадоми агар хона мақсад интересация мекуна харидорай. И ҳама чизи чораш гап мезанем. Не дим. И ам хона? Спальня свина дорам. И спальня чанд ба чанд бошад? 4 ба 4. Не була світ. Шахр фигура є. Койдаві. Ламінат. Кондиціонер хамаш. Не хонаш залай. 7 ба 4 нимай бародарон хона. И хонашам полни, ҳама хоно тайёра. И хонашам полни фигура задагӣ, люстра, кондиционер, ламинат. Ҳамаш как надо. Не дигари хона медурем бародаро. Ишам ранги зала, я? Ишам 7 ба 4 ним. 7 ба 4 ним. Ишам ҳамчун люстра, фигура, обой, ламинат. Детализатор баридон. Кондиционер ҳамаш қӯйдагӣ. Шаш дар хонаи бародара буря гуфтамонем. Нашод, мебел, ҳама чизи чораш договорной.
ина кухняш бародаро. Кухня, гарнитур, телевизор, холодильник, фигура, ламинат, ҳама чиш қойдам. Чама чанд ай? 4.5 ба 4 ҳа? Чорни ба 4. اینجا душевой, ها؟ اینجا душевой بالا пластике? Не, Кафела? махсус гир ба гир кафел задагиай, таҳшам кафел, душевой, туалет, термикс, я триза айпара, ё? Я триза айпара. Чанд ба чанд бошад? 4 ба 4, ҳа? 4 ба 4. Стиральная машина ҳамаш ҳаст. Зал чанд калидор чанд ба чанд? 8.5 ба 6.5. Калидорш 8.5 ба 6.5. Намебурем ба хона. اینجا کات داره با این باری خونه گیر با گیردی خونه خیلی سات کدگی مقصد نشد گروه کاندیسیونر هسته 3 کاندیسیونر نرخ خونه چند شده که 1,000,000 сомон. 1,000,000 сомон нархи хона. Номерои телефонтон бигин. Номерои телефон барои тамос 45 10 406. Зан занин бародаро. Соҳиби хона аст. Мақсад муомила дорам бо хона, муомила дора. Чи саволаши, чи гапишид нашуд хона зан занин, якам нашуд хона гап мезана. Хоб бародаро. дарахтош ҳамаш ҳосил дам. Об пасен ҳастай 8 сотихи замин ҳамаша гуфтем. Документҳои хона 100%. Хоб бародаро, як бор дига мегем ки шумо дар канали Душанбе Сити қарор дорен. Бидроен ҳатман навор маъқул шуда боша, лайк монен, подписатсия кунед дар канали мо, чтобы морам ҳар рӯз наворои нав бигирем, барое ки шумо хонаи худатонро ёбед. Колхози Россия дар хона бародаро, кӯчаи Якатут. Хоб, раҳмати калон.